9000 солдат ай ҳама ҷанги калони бадаш. Ини ё хела каскорша бин, намедонам, хичот задагай чун. Тоба. Много не надо, братаны. Чуть-чуть. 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 Небольшое ЧП. Может быть, здесь, может быть, там. О! Ладно. Что-то плохо, плоховато. Так А ну-ка. вообще карась, линь вообще клюет это самое в речке хорош. Ну, не берет. Дӯстони азиз, чун шумо медонед, сарпарасти шабакаи «Голос мигранта» ин ширкати Даво мебошад. Аз ҳамин лиҳоз камкам маслаҳои чёрный тмин ва дигар доруҳояшонро ба шумо ман пешниҳод мекунам. Ҳар доруе ки шумо мебинед, скриншот карда, дар ҳамин рақамҳое ки аст, ватсап доранд, мепартоед ва нархҳоашро ба шумо гап мезананд. Дар ин ҷо креми Френк аст, барои дарди буғумҳо аст, Манталин ном дорад, ва дар ин ҷо якчанд намуди дигари чёрный тмин маслаҳо ҳаст, майдаву калону креми корейский, кремҳои индийский барои рӯй, барои прыщи, барои чанд чизҳои дигар, шампун барои мӯи сар, ва дар ин ҷо антивозрастной крем, боз крем против пигментных пятен, ҳамин хел чизҳо аст барои мӯи сару барои риш баровардан. Миноксидил аст, капсулаҳо ҳаст бисёре барои чёрный тмин, қистал хинди, капсула чёрный тмин алхадая, ва барои фарбеҳ шудан дар ин ҷо боз ҳаст Самюн Ван Бомбакс, барои эпимедиумная паста, барои бақувват шудани мардинагӣ, яъне барои мардҳо. Бисёр бисёр чизҳое ҳаст, ки шумо метавонед ба худи ширкат ба ватсапашон навишта, ҳар чизе ки ба шумо лозим бошад, ба тамоми шаҳру ноҳияву областу тамоми ҷойҳо равон мекунанд. Дӯстони азиз, занг занед, нависед дар ватсап. Худованд нигаҳбонатон бошад. Ассалому алайкум, дӯстои азиз. Соат 7-и саҳар, мо дар шаҳри Твер қарор дорем, лаби набережный, ва аз ин ҷо мо сафарро оғоз мекунем ба тарафи ҳамун манзиле, ки тоҷикои мо дар он ҷа ҷанг карданд бар муқобили фашистон ва онҳоро аз Твер берун карданд. Ҳозир ман тарафи дигари камераро мемонам. Ман ин мошине, ки аз ҳукумати ҳамин Твер аст, пешпеши мо меравад. Мана ин мошини бародармон Эмом аст. Акаи Эмом. Разве нет, это все наши машины как Ака Эмом. Салам алейкум, братья. Всем удачи, вот и настал наш день. Ана ин бачакҳое, ки омаданд, насиб кардагӣ боша, меравем. Дӯстои азиз, мана аллакай командаи мо ба раҳ буромаданд. Дӯстои азиз, мо як ҷо омадем. Инҷа ҳамин ҷое, ки бобоҳои мо қатъи фашисто каллаву пӯст шапидагиянд. Инҷада ба фикри чандташон дар ҳаминҷа хок шудагиянд, зери хок, яъне гур кардагияншон. Инаи мошине, ки мо сопровождающий монай, баъд инаи Бачакҳои мо ҳолимаисник ҳайрон. Инаи лашкари тоҷико. Акаи мо. Иҷа куҷоа, ака? Там же мегӯянд, ки тоҷико захоронены. Ща посмотрим, брат. Хай, инаи бачакҳое ки қати мо омаданд. Инаи мошинои мо. Як, ду, се, чор. Пуштои мошинодаам хеле наклейко задагим. Панҷ, шаш, ҳафт. Ҳафтай, ҳаштай, короче. Дӯстои азиз, ман айн хеле шапкаҳо мондагӣ дар иҷа, каска. Каскаҳои солдато яхелош шкофай. Ранги ранги хечот парондагӣ буд на яхелаш, намедонам ай киян иҷада. Ҳа, инҷа расмо будиян. Ку ягон каш айхмон аст. Это руководитель клуба «Лебедушка». И он, я так понимаю, именно он, вот благодаря Жене, Я бы сказал, ценой потерь. Да, потому что из 20-й дивизии 1600 человек зашло, 1000 вышло. Да, то есть вот они месяц, чуть больше месяца они были в тылу врага, как бы, да, вот. Дӯстои азиз, инҷа як кас ёфтем. Хайриддинов Зариф. Хайриддинов Зариф. Ҳаминҷада экскурсовод мега, ки ҳаминҷа сахти баъд ҷанг шидагӣ будааст. Чанд ҳазор одам? 9000 одам. Ина инҷада немисада, короче, рӯи ҳаму ҳар хела хоб кардагиян. 9000 солдат ай ҳама ҷанги калони бадаш. Ини ё хела каскоша бин, намедонам, хечот задагия чун. Тоба. Что-то плохо, плоховато. Так А ну-ка. вообще карась, линь вообще клюет это самое в речке хорош. Ну, он не берет. Ина мо яри бак дорем, яри амраи хчаёв да иҷа дига тамом тема сар шид. Есть хорошая рыба. Хищник хороший, щуки хорошие бьют. Но я на удочку, я не на Нига кунем, мардуми ше простоян. Так а что, вкусные яблоки-то? Да? Э, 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 сев. Они сладкие. Красавчик. Ну, давай, вот тебе жмак. Два красных я брал. Красавчика дидин? Изиқ мешавад ҳаминҷа. Ягон кас мега, биёя қатин бозӣ куна, нигаш ки. Дар як дашти бесоҳиб. Акай Умед, Панҷ та гирифтем. Панҷта ака. Инаи саг сагчаак, сагчаи зур будай. Қатимон девонагӣ Саги накард. бобиёмона. Ма. Гӯшт, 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 гӯшт. Ҳа, пош монд. Ана. Нав калат кор. Ай хирсандиша гӯшта гирифт, рафт. Не қадари дига дорум. О! Ад Та назан. Я партови бавҷа. хурд қиртш кард. Ша. Ма. Бихӯр. Ку? Фақат ай дастум кан гирифт гӯшта. Хай. Ирӯз барои праздник буд. Хеле раҳ омадем ва билохира ҳаминҷа як ҷуда остановка кардем. Иҷа музей будааст, ҳамин музей овардан мона. Город Сычевка. Ака Умед, маска дута мебандӣ, чӣ бало? Я шабака беруз беруз. Беҳтарин ака. Проектировал храм на крови в Санкт-Петербурге. Но вот фашисты ее взорвали. Вначале превратили в тюрьму и вот взорвали. Наблюдают за этим снимком. Это вот витринка как раз вещи немецких солдат и офицеров. Здесь они привозили. Думаю, господи, как вы едете? Небольшое ЧП. Может быть здесь, может быть там под руля. Да. Бародармон Берӯзҷон оша мондестай, саршавишай коромона. Инамиҷада бачако баъди тамошо омадем, ҳама каса дам гирифтесем, айси оша ждать кардисема, касе наёмад. Хая, кинем дар видео тамошо мекуна. Дидем, ба ҳамара мерасид, афсӯс ки наомад. Инҷа стадион буда, ози футболо мезанем. Ина стадион ай чап, стадион ай рост, дар пешуд продукта биза, сер кун, бозӣ кун. Хай, дигар наомади, навихтон. Ина оли ош бупаза бо як видеочаи. Инҷа мошинумон оварда мондем. Ина ихе ҷои кушод, ҷои боду ҳавош тоза, полный истироҳат кунад дига, ҷои истироҳат. Дӯстои азиз, кадоми наомад, хай, агар бекор буд, имконияти омадан дошт, хушиш надод, наомад, хатои калон кард. Бисёри ҷоҳо рафтем, тамошо кардем, махсусан тамошо кардем як қариб се чорта музейра. Дар бораи ҷанг бисёр гап задан, ҷангҳо чӣ хел шидагӣ буд, се чор бор як шаҳр и тараф, и тараф захват мекард, ҳам немисо, ҳам армияи красный. Хулосаи гап, бисёр маълумотҳое гирифтем барои худмон. Беҳад яхе моментҳо шуда, зиқ ҳам мешавад, ки нақл мекунанд, хай, чӣ хел азоб, гушна мемондиянд, продукта намешида, просто ай гушнагӣ мемурдиянд. Яхе солдатҳо, яхеш ранид будан, ай бе лекарства будан мемурдиянд. Даже мешида, ки солдатҳои ранид будагиро мемондиянд як тарафда, мегуфтиянд, агар помощь омад, шумо хай ёрдамтон мекунад, наомад агар, тамоман хай дам хунукӣ мемуранд, меранд дам барфо. Дальше мерафтиянд, соз будагиёш, ё ки барои, намедонам, ҷанг кардан, ё ки барои ягон тарафи дигар рафтан, чунки ё ранид будагиё барои во дарди сар буданд, ҳам хӯрока кам буд, ҳам оружие надоштанд. Нақл мекунанд инҷа историко. Баъд экскурсовод доштем қатимон. Як рӯзҳои сахт гузарондагӣ будиянд, на самом деле. Инами хел маълумотҳо, дӯстои азиз. Ҳози бо маърака сар шид, хай, бо навор карда нишон медиҳем. Худо нигаҳбонтон. Хушрӯ карда мондем. Ин посудои одноразовый ҳамаша ташкил кардем, оҳиста оҳиста дастархона тайёр кардаистем. Так, бачаҳо дар иҷа чақчақ кардистанд. Ана ош. Оша тайёр мекунем. Ҳозир қариб навбати биринҷ омодагиай, да? Ҳоли чӣ кор мекунӣ, баъд биринҷа медозӣ? Ов, савзӣ, зербарг тайёр мешавад, баъд биринҷ. Оли ов, савзӣ, зербарг, баъд биринҷ. Ҳозир чиу чи андохтӣ? Оли гӯшт кушидестай, равған, баъд гӯшт. Як мо повария онқа мефаҳмем. Сверху морковка, нут, сейчас изюм. И в самую последнюю очередь будет добавляться рис. Пожалуйста, кушайте, ребята. Плов готово, да? Ина, дӯстои азиз, оши мо тайёр шуд. Иҷа ду меҳмономонам ай дигар миллатҳо ҳастанд дар иҷа, ки оша дидан, дигар шок дамондиян. Ош тайёр шуд. Ош чӣ хел омадай? Наверно, оши девонай, оши як ба як ай. Я пришел. А, давай. Много не надо, братаны. Чуть-чуть. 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 Отлично. А, ой, бля. Хватит. Спасибо. Приятно. Рости гап, мардуми иҷа, и маҳалла моро нағз пешвоз гирифтанд. Оша бардоштемшон, шиштагиян, задаистанд оша, ҳамашон хурсанд, ҳама рӯзӣ оша дидиян, дам гирифтан. Як хелш мега, мо хеле дега якум бор дидистем. Одамои калон калон, ман намедонам, воима кардестан ё ростша меган. Ман ҳайрон шидам, ман хелам баъд впервые вижу, мега, такой большой казан. Дӯстои азиз, маъракаро ҷамъбаст кардем. Как раз маърака тамом шид, борон сар кард. Ина тар ёвем, давида давида ҷамъ кардесем чизомона. Берӯз ош кард, ба як овоз қатъи халқи ҳаминҷа талхаш кафид. Чӣ гуфтанад? Хай, ҳайкал тамиёд созем, гуфтам. Гуфтам, памятник а мемонем дар ҳаминҷа, памятник. Мужики, очень спасибо, молодцы, красавцы. Спасибо за такие ваши эти движения, которые по память ваших предков. Спасибо, что приехали на листе нашего Музырковский. Дай Бог вам здоровья, всем счастья и здоровья и всем рахмат. Ирадмин ҳама паропари хича кардиста. Короче, ҷамъбаст кардем мо. Хел ё да фар надора, ё задан мегиранд. Хай, мо рафтем. Не знали глубину обороны, не знали как бы оборону фашистов, как она выглядит, в принципе, да, и перед самой операцией здесь, допустим, проводилась артподготовка по площадям, так называемая, да, то есть не по точкам разведанным конкретно, а просто вот накрыли район и пошли, да, и в итоге, вот, что касается вот этих боев, то есть здесь было на самом деле очень плохо, потому что огневые точки не под, были не подавлены, и поэтому фашисты пропустили танки вперед, как бы, да, а дальше потом пехоту начали уже отсекать огнем, как бы, и народу здесь реально полегло. Вот, допустим, вот деревушка Кропота, ну, понятно, что там деревни сейчас в принципе нету, как бы, да, то есть, но вот она на мой, сколько она, семь раз переходила линия фронта через нее, да, то есть вот за каждый клочок просто сражались. Вот, но что интересно, да, то есть вот буквально 2 или 3 недели назад я был в Белом на 25-летие открытия мемориала воинам-сибирякам. Вот, и такое для себя открытие, что вот там в деревне Плоском, где погибло 12,5 тысяч человек сибиряков, они порвали оборону из-за для чего? Для того, чтобы завести внутрь шестой корпус. И шестой корпус оставить в окружении.